салом мухлисони ММА, дар видео лайк гузоред ва барои дастгирии мо дар видео комментария гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, мо ба шумо беҳтарин пойафзолҳоро аз шарм ва замши тӯзак ки дар доғистони истеҳсол мешаванд пешниҳод мекунем. Сифати олии ҷавобгӯ ба ҳамаи стандартҳо ва нархи дастрас. Доставка ба тамоми Русия ба Тоҷикистон аст. Барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода пойафзол нависед. Ҳамаи маълумотро ба шумо мефиристанд. То муҳорибаи Дорабшон Наботов дар лигаи RSFC ҳамагӣ 10 рӯз боқӣ мондааст. Ин аввалин рақобати ӯ дар ин лига мебошад ки моҳи январ дар Фаронса баргузор мешавад. ҳарифи Наботов варзишгари чеченӣ Муҳаммадгирӣ Умархоҷиев аст. муҳориба барои камарбанди қаҳрамонии RSFC доир мегардад, бинобар ин аҳамияти он хеле калон аст. худи Дорабшон Наботов қаблан гуфта буд ки пирӯзӣ дар ин лига метавонад барояш имконияти ворид шудан ба UFC-ро фароҳам созад. дар айни ҳол омодагӣ дар марҳилаи охирон қарор дорад. тамринҳо ҷиддӣ идома доранд ва диққати пурра ба ин набард равона шудааст. пас аз 10 рӯз маълум мешавад оё Дорабшон Наботов метавонад аз ин имконият истифода барад. ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем. Дастин Поре бар ин назар аст ки Ҷастин Гейҷи дар муҳориба бо Пэдди Пимблет бартарӣ дорад ва метавонад пирӯз шавад. ба гуфтаи ӯ таҷрибаи Гейҷи нақши муҳим мебозад, зеро вай борҳо дар муҳорибаҳои тӯлонӣ ҷанг кардааст ва ба фишори сахт одат дорад. Парри мегӯяд ки Пимблет наметавонад аз Гейҷи дар зарбазанӣ бартарӣ гирад ва ба замин бурдани ӯ ҳам кори осон нест. барои ҳамин ин ҷанг барои Пэдди бисёр мушкил хоҳад буд. ҳамчунин Поре таъкид кард ки силсилаи ғалабаҳои Пимблет ӯро пурра қонеъ накардааст. ба гуфти ӯ танҳо пирӯзӣ бар Гейҷи метавонад нишон диҳад ки Пимблет воқеан ба сатҳи олӣ омода аст ва ё не. муҳориба рӯзи 24 январ дар доираи UFC 324 дар Лас-Вегас баргузор мешавад. 8 феврал дар шаҳри Лас-Вегас дар доираи мусобиқаҳои UFC Vegas 113 варзишгари тоҷик Муин Ғафуров яке аз муҳорибаҳои муҳимтарини марҳилаи қонунии карьераи худро баргузор мекунад. ҳарифи ӯ намояндаи Полша Якуб Виклаш мебошад. варзишгари ҷисман пурқувват ва универсали вазни сабук ки аллакай тавонистааст худро дар UFC нишон диҳад. ин рақобат барои Муин Ғафуров санҷиши ҷиддӣ ба ҳисоб меравад, зеро натиҷаи он нишон медиҳад ки ӯ то чӣ андоза омода аст дар дивизион мавқеи худро мустаҳкам кунад. Ғафуров бо ин муҳориба ба силсилаи 2 ғалабаи пайдарпай ворид мешавад ки ин пас аз оғози душвори ӯ дар UFC аҳамияти махсус дорад. пас аз шикастҳо дар набардҳо аввал ӯ тавонист услуби худро тағйир диҳад. ба Муин муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеои навбатӣ.